Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз дар бораи чемпиони вазни миёнаи ташкилоти Eagle FC Фаридун Одилов гап мезанем. Агар рӯзи муҳорибаи Фаридунро донистан хоҳед, видеоролика то охирша тамошо карда лайка зер кунед. Мо бо шаҳози видеоролика сар мекунем. ниҳоят расман муҳорибаи терминатори тоҷик пас аз 9 моҳ баргузор мегардад. Расман чемпиони вазни миёнаи ташкилоти Eagle FC Фаридун Одилов бар зидди Энок Торрес рӯзи 10 декабр дар шаҳри Москва дар аренаи Винер Усманова пешкаши мухлисон мегардад. Фаридун Одилов ҷанговари тоҷик аз клуби Тим Баёнов 29 сола мебошад. Рекорди касбии Фаридун 11 ғалаба, 2 бохт ва 2 мусовӣ мебошад. Аз 11 ғалаба 7 бо тариқи ғалабаи зуд ба анҷом расидааст ва серияи охири ғалабаҳо 5 мебошад. рақиби Фаридун Одилов Энок Торрес бо лақаби Тореодор аз давлати Испания мебошад ва ӯ 37 сола аст. Рекорди касбии ӯ 26 ғалаба, 10 бохт ва 1 мусовӣ мебошад. ғалабаҳои зуди ӯ 22 мебошад. серияи ғалабаҳо Торрес 6 аст. худи 4 соли охир аз рақибони худ шикаст нахӯрдааст. хотиррасон мекунем ки президенти Eagle FC Шамил Заворов гуфт ки ғолиби ин муҳориба бо Александр Шлеменко набард мекунад. муҳорибаи инҳо дар карди асосӣ пеш аз муҳорибаи асосии бегоҳ пешкаши тамошобинон мегардад. айни ҳол файтери тоҷик Фаридун Одилов дар шаҳри Москва қарор дорад ва дар толори варзиши Evil Gym машқу тамрин карда истодааст. ба терминатори тоҷик Фаридун Одилов аввалу омодагии хуби беосеб ва дар муҳориба ғалабаи дурахшона орзумандам. бигзор ғолибият насиби Фаридун Одилов гардад. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? ба фикри шумо дар ин муҳориба ки даст боло мегардад? оё терминатори тоҷик метавонад Торреси испаниро шикаст дода ё не? ҷавобтонро ҳатман дар комментария интизорам. ҳозир бошад се комментарияи беҳтарини видеои пештараро пешкаштон мекунам. ва агар дӯстон шумо низ хоҳед ки комментариятонро дар видео гузорам, пас фикротонро дар комментария нависем ва ман ҳатман беҳтариношро интихоб карда дар видеои оянда пешкаши обуначиҳои шабакаи нокаутиҷӣ мекунам. дар ҳамин ҷо видеоролик ба охир мерасад. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. бо варзиш машғул шавед ва барои аз хабарҳои ҷаҳони ММА бохабар будан ба шабакаи мо обуна шаведу моро пайгирӣ намоед. то видеоролики навбатӣ, хайр.